ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба дарси забони русии мо. Имрӯз мо бо шумо глагол брат, феъли гирифтанро меомӯзем, яъне дида мебароем. Дар ҷонишинҳо, яъне бо ҷонишинҳо чӣ хеле истифода бурда мешавад дар замонҳо ва дар дохили ҷумлаҳо. Глагол брат ин брати ака нест. Брат паслен инҷа бинед мягкий знак ҳаст ва маҳз барои ҳамин ҳам ин глагол феъл ҳаст ва ин маънои гирифтанро дорад. хуб, дар бораи сохти феълҳо дар забони русӣ мо дарс баровардагӣ ҳастем. феъл нависта мондагӣ номи дарс. ҳатман тамошо кунед. ссилкаи ана ҳамун дарсро ман дар описани ана ҳамин видео мемонам. ҳатман бинед ва мефаҳмед ки дар забони русӣ чӣ тавр глаголҳо сохта мешавад ва глаголҳо чӣ тавр дар замонҳо дар бо ҷонишинҳо яъне иваз мешавад. Аз ҳамун дарс ба тафсил маълумот гирифта метавонед. хуб, рафтем. аввал мо бо шумо настоящее время дар замони ҳозира мебинем глагол братро. дар замони ҳозира бо ҷонишини я ман мешавад я беру. Я беру ман мегирам. Я беру твой телефон. Ман телефони туро мегирам. Ты берёшь. Ты бо ҷонишини ты ту мешавад. Ты берёшь мой телефон. Ту телефони маро мегирӣ. Ва дар ҷонишини он ӯ писар. Он берёт. Ӯ мегирад. Дар писар. хоб, бо ҷонишини ана ӯ духтар. Ана берёт. Ӯ духтар мегирад. Ана берёт мой телефон. Ӯ телефони манро мегирад. хоб, бо ҷонишини мы мо. Мы берём. Мо мегирем. Мы берём ваш телефон. Мо телефони шуморо мегирем. Мы берём. Бо ҷонишини мы мо. Ми намешаваду мы мешавад. Мы. Ман баъзе дарсҳое ки дар ютуб мебаронам, баъзе шахсҳоя дарсҳоша дидам ми мехонад, ми не. Мы хонда мешавад. Мы. хоб, бо ҷонишини вы шумо. Вы берёте. Шумо мегиред. Вы берёте мой телефон. Шумо телефони маро мегиред. Вы берёте мой телефон. Шумо. Они онҳо мешавад. Они берут. Онҳо мегирад. Они берут наш дом. Онҳо хонаи моро мегиранд. хуб, такрор мекунем. дар замони ҳозира бо ҷонишинҳо глагол брат чӣ хел иваз мешавад. Я беру ман мегирам. Ты берёшь ту мегирӣ. Он берёт ӯ писар мегирад. Ана берёт ӯ духтар мегирад. Мы берём мо мегирем. Вы берёте шумо мегиред. Они берут онҳо мегиранд. дар дохили ҷумлаҳо низ мана ҳамин хел истифода бурда мешавад. яъне бо ҷонишинҳо чӣ хел истифода мешавад дар дохили ҷумлаҳо бошада, агар сухан дар бораи кадом шахс ва кадом чиз рафта истода бошад, агар ба ҳамон вобаста карда ана ҳамин тарзи дигаргунишавии глаголҳоро монда, яъне гап мезанед, суҳбат мекунед. мисол, шумо дар бораи худ гап зада истода бошед, агар беру яъне ман мегирам. Я беру ман мегирам. ӯ агар мегирад гуфтанӣ бошем, албатта он берёт. хуб, дар замони гузашта мебинем. Прошедшее время. Замони гузашта глагол брат. хуб, ман гирифтам. Уже коре ки шуда гузаштааст. Я брал. Ман гирифтам. Ты брал.
ти брал мой телефон? Ту телефони маро гирифтӣ? Я брал твой телефон. Ман телефони туро гирифтам. Гирифта шудааст, даст дашта ё ки умуман коре ки ба итмом расидагӣ аст. Настоящее время коре ки ба охир нарасидааст, ҳамонро мефаҳмонад. Он коре ки давом дорад. Хоб он ин мешавад ӯ писар. Он брал. Он брал мой телефон. Ӯ телефони маро гирифт. Она брала. Ӯ духтар. Илова мешавад а, яъне женский род. Она брала. Ӯ гирифт. Она брала мой телефон. Ӯ телефони маро гирифт. Мы брали. Мо гирифтем. Мы брали ваша телефон. Мо телефони шуморо гирифтем. Вы брали? Вы брали мой телефон? Шумо телефони маро гирифтед? Они брали. Онҳо гирифтанд. Они брали. Онҳо гирифтанд. Они брали наш дом. Онҳо хонаи моро гирифтанд. хуб, ва дар охир он замон, ин замони оянда. Будущее время. Глагол брат чӣ хел мешавад? Фақат дар ин ҷо иловаи буд илова шуда мешавад ва дар охири ӯ ҳарфҳое ки маҳз бо глаголҳо истифода бурда мешавад тағйир меёбад. Я буду брат. Ман мегирам. Я буду брат твой телефон. Ман телефони туро мегирам. Пагоҳ. хоб, ты будешь брат. Ту мегирӣ. Он будет брат. Ӯ писар мегирад. Бинед, буд монд ва охирда еш, ет, ӯ илова шуд. Ман боз такрор мекунам, дарсе ки дар описани видео ссилкаш ҳаст, сохти феълҳо, ҳатман тамошо кунед ва ман ҳамин ҳарфҳои иловагӣ ки дар пеши глаголҳо монда мешавад мефаҳмед. хоб, ана будет. Бахшиш, инҷа ба салхато шудааст, ҳеҷ кам не. Ана будет брат. Ӯ мегирад. Чӣ хеле ки он будет ҳаст, дар духтар ҳам мисли аввал. Ана будет. Мы будем брат. Мо мегирем. Вы будете брат. Шумо мегиред. Они будут брат. Онҳо мегирад. хуб, бинед, дар будущее время фақат буд ва дар охир ҳарфҳои иловагӣ ки маҳз барои глаголҳо истифода бурда мешавад бо ҳамоно тағйир ёфт. боз такрор мекунам, дарсро ҳатман бинед ва баъд шумо метавонед глаголҳоро, яъне феълҳоро дар забони русӣ истифода баред. Агар то ҳамун дарсе ки ман дар шумо пешниҳод карда истодам тамошо накунед, ҳамун дарсро аз худ накунед, тағйир дода наметавонед. Яъне глаголҳоро дар замонҳо, дар дохили ҷумлаҳо тағйир дода истифода бурда наметавонед. ҳатман тамошо кунед. Аз шумо ягон чиз намеравад. Мисол, ман дар ин ҷо хато кардам. Мисол, ҳарфи ду ҳарфро партофтам. Будет, яъне ана будет брат навистагӣ нестам, лекин дет навистагиам, яъне ҳарфро партофтам. Ин хатои компютери аст. Ин хаторо ислоҳ карда мешавад. лекин вақте ки шумо гап мезанеду дар ҷои ҷонишини мард, дар бораи мард гап зада, лекин мардро ҳамчун зан мефаҳмонед, ин хатое ҳаст ки бениҳоят бахшиданашаванда аст, хандовар аст ва аз болои шумо ана ҳамун шахси шунавандаи шумо, шахсе ки ҳамсӯҳбати шумо механдад ва ин шикасти шумо мешавад ва шумо мешканед, яъне дилан, рӯҳан одам шикаста мешавад
вақте одам шикаста шуд, дигар хуши ба ҳамун забон гап задан намеояд ва ин шахсеро яъне шахсе ки забон омӯхта истодааст, вақти ӯ бисёр меравад, лекин ҳамун забонро омӯхта наметавонад. маҳз барои ҳамин ин хатогиҳои компютери ба аҳамият надиҳед. Ман медонам сразу шахсҳое ҳаст ки дар комментария менависад: ака ту ихе гуфтӣ, ухе гуфтӣ, хато кардӣ, иҷа хато талаффуз кардӣ. мисол ҳозир дар болоям як ҷо салхато кардам. Ман намебурам, ман ҳамхел мемонам, то ки фаҳмам ки мардуми мо чӣ қадар ба ҳамин чиз аҳамият метиҳанд ва менависанд. Хатогиро сразу менависанд, мегӯянд, аз болои одам механданд. барои ҳамин шумо забонро хеле хуб омӯзед ва хато накунед. дӯстони азиз, бо шумо буд Лутфулло Элмуродов. агар дар канали мо обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед. хайр.